салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони азиз, хуб барои касоне ки як тиҷорат ё ки як бизнеси майда сар мекунанд, бизнеси атрҳои рӯғанӣ беҳтарина иншоаллоҳ. Он қадар пули калон дар кор нестай, мешавад ки як миқдори пули камом амин тиҷората яъне сар кунӣ ва иншоаллоҳ ки баракат меёбем. хуб дар инҷа чиз дорем, шишачаҳо барои атр пуркунӣ 2 мили, ино чизошан шарик дар даҳани ҳамон флакон монда мешавад. хуб ино даҳанакош. Дар инҷа дорем флаконҳои 8 мили. хуб духиё анами хеле рой карда мешаванд. 30 миллиграмми тайёр мекунем, рой мекунем. хуб ин шиприз барои пур кардани атрҳо дар флакон. хуб ин хеле флаконҳо ҳам дорем 5 миллияй. ин хеле аппаратш ҳам дорем барои навистани наклейка. ина масалан дар болои ҳамин духӣ аҷмал эс нависта шудааст. ин хеле аппаратш ҳам дорем, гирон мешавад. инҷа менависӣ, инҷа вақте ин кнопкаро ҷиқидӣ, агар ҳамин коғаз мебирояд, коғаз худаш клей дорад, инҷа мебирояд. хуб ин қатъи вақте ки нависти ҷиқидӣ буромад, инро зер мекунӣ, мебирӣ, ҳамон коғазчака мебира. хуб мегирӣ дар флакон клейш мекунӣ. иншоаллоҳ барои касе ки ҳамин тиҷорат дар кора ё ки мехоҳад сар куна, занг бизанед, иншоаллоҳ таоло ҳамин хел мо тайёр мекунем, ҳамин хел коробкаҳо мегирем ва иншоаллоҳу таоло барои шумо рой мекунем ва мефаҳмонем ки чӣ хел кардан дар кор. яъне ҷое ки нофаҳмӣ бошад, иншоаллоҳ ки бо тариқи телефон маслиҳат метиҳем, мефаҳмонем. хуб дар масъалаи атрҳои рӯғанӣ, агар 50 мили зиёд харида шава, агар нарх арзонтар мешавад. 30 миллиграмм нархи миёнае, 50 миллиграмм нархаш бо арзонтарае. агар 1 литр бихара, бо арзонтар мешавад. иншоаллоҳ атрҳои беҳтаринанд. дар инҷо атрҳое ки буш 1 ҳафта места атрҳо ҳастанд ва нархш ҳам он қадар қимат неста. иншоаллоҳ касе ки дар стройка кор мекунад ё ки дар завод дар ягон ҷо кор мекунад, метавонад ки дар барои худаш як миқдори кам бо пулаш харидорӣ кунад ва ба бародарон бифурӯшад, метавонад дар пеши масҷидҳо фурӯшад, метавонад дар ҷои кораш бифурӯшад. як даромад мешавад, як тиҷорати хурд мешавад. оста иншоаллоҳ ки баракат меёбад. агар иншоаллоҳ ба касе лозим бошад, занг бизанед, иншоаллоҳ таоло мефаҳмонам. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.